масъалаи дандуну бародаро чилик кафидага қаварғоай тарафа сечош майбай хоб майдачайдаша иншоаллоҳ ки зурмон мераса кор мекунем бекор набудем шаву рӯз кор дадем масъалаи челести косахонаи сар бародаро треши надорад челест деҷо шикастага ҳамида оператсия гуфтесан игаро сигар зурм нарасид бародаро Alan salon var, kuli nafarı kumara tanışılır. Bir şey garcan mümkünet var da kuli şaşın uzan gen, bir şahar aklını bir meşah. Var ama bu kadar gaç operasyon yapmışsan, bedagi şilagi çiğe bulur. Barodaroy aziz, chixeli ki mebine Navruza, mo naxostim hami kora publish niknim barodar jono. Yani ki barodarmon mara zang zabud, hamu vreme mara zang zabud ki akayak barodar sumsha dudaginistan, hamu suma rafta giriftan dar kor. Xohish mekunam az shmo barodar jono hami navori mora pahan kinin, like monin, komentarya bigzorin, alhamdulillah ki kadomi ki zurad namirasa barodar jono yordam nakinin. Sukhani khub inshaallah ki az hamada khuba khubtar behtarin shay barodar jono. Imruz бародари мо дар мин ситуатсия ғалтидаги бародари мо ва шумо ҳай бародарҷоно имрӯз и ғалтид ҳага ман меғалтам рӯзи дигааш як каси дига меғалта алҳамдулилло ки бад ҳамин хел бародар монда колияда як проблемае ки бад алҳамдулилло дар ҳаққаш дуо кунен тамошодора хусусан аудиторияи бобои лангари инаме аҳвол тавобат кесем колу дуру хати бигем зиндаем خدا برکت شمتا به نهایت دکتر خوب نگاه که استودستان که خیلی ماسکای به هر حال میدونین مسئله مدیسیناش هم قیمتای هم خیلی صفت خوبه بیاد نگاه بینی خوب که پولی بیاد کلام در کن مسئله دندونو برادر چلیک کافیدگه قوارقوهای طرفی سچوش مایبای خب майдачайдаша иншоаллоҳ ки зурмон мераса кор мекунем бекор набудем шаву рӯз кор дадем масъалаи челести косахонаи сар бародаро треши надорад челест деҷо шикастага ҳамида оператсия гуфтесан игаро сигар зурм нарасид бародаро бо ҳамин бобои лангарӣ бо ҳамин мардуми дастбахайр нафаре ки дар бари ҳамдигарем ва қасол мисол мебинем эҳсос мекунем ки ҳастан нафаре ҳастан ки то хона мемонанд эҳтиромона хоҳиш як бинем бо иншоаллоҳ муомада кунем иншоаллоҳ ба пӯ хистем бо ҳатман хизмати ҳамаи шумо дамешем خداوند رحمتتون نگهبان برادرینا چیزی هست از جانب الله همچنین که اون قبولش میکنیم و امیدواریم که با در این حالت تا خانه میمونیم خب برادر از چیکاری که برادری ما رو میبینن نمرش با نامش میبره برادری باباوره میتونه زنگ بزنه مقصد پرسون کنن چیزی رو نفهمیدن میفهمونتون انشاءالله خب برادر عزیز این برادری ما студентский билет тайёр мекунад як сола гарантӣ дора стансиони бародарон азиз фарқ надора сини солат калон боша майда боша метавонӣ занг бизанӣ бародар кортон набад мекунад иншоаллоҳ ва як чиз дига ногуфта намона аҳвол хоҳару модарора мешавад метавонад ки бикунад масалан ин чиза масалан занг бизанӣ аҳвол хоҳару кортон набад мекунад иншоаллоҳ айноми канали мо агар занг зади гап заде скидка дора бу باقی در خانه الله باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.